салом бародарои азиз, мехоҳам дар бораи Нурулло Алиев бародари азизмон сухан кунам. ҳазор раҳмат, худованд қувватет битая ки ту моро ҳам хирсанде кардӣ, як моро не тамоми мусулмонои рӯи дунёро хирсанд кардӣ, тамоми тоҷикои рӯи дунёро сарбаланд кардӣ. худованди бузург ҳамин рафторотам ранги ҳабибай, ранги ҳабиб иншоалло ки чемпиони ҷаҳон, худованди бузург фақат дуо мекунем ки аим тоҷикои мо якта дар рӯи дунё будан ба мисли дигар устодое ки ҳастанд, анхе номбардор бошем, парчамбардор бошем. ҳамин мо ай пушти шумо фақат фахр кунем ки мо он мақсад ки ҳамин тоҷики мо ай, ҳамватани мо ай, ай миллати мо ай гуфта мо фақат фахр кунем. анхе парчамбардор бошед, худованди бузург қувватон буда, сарбаланд бошед. мо Дана Вайта мегӯем ки бародари азиз, Дана Вайт танаки нав тоҷики тоҷдора вохӯрдӣ. Бифаҳмонед ки Дана тоҷик чия, тоҷ чия, бифаҳмонед ки тоҷ ай ҳама чида боло ай мо ҳам тоҷикои ҳам тоҷем. Ай ҳамада иншоалло ки фарҳангмон, маданиятмон, санъатмон, варзишмон ҳама вақт дар тоҷ ай, дар тори сар ай. Иншоалло ки мо боварӣ дорем ай худат дунёро қоил мекунӣ. худованди бузург қувватат бита, сарбаланд бошӣ, дар куҷое бошӣ набошӣ фақат худоро зора кун. мо ҳам ин мусулмоно ҳамамон чиқаре ки ҳабиб да дуо мекардем, иншоалло ки тудам бародари азиз дуо мекунем ки ҳамхел сарбаланд бошиву чемпиони рӯи дунё бошӣ. мо бо туем, худованд қувватат бита. ту фикр накун, ҳама мардуми тоҷик дар куҷое ки бошем бо туем, ай қафои туем. фақат ба пеш, ба пеш, ба пеш зинда бошӣ, худованд қувватат бита. фақат такя ба парвардигор ку ҳамаш мешавад. зинда бошӣ, ту дар роҳи сафед дар ҷодаи интихоб кардат, барори кор сарбаланду хонобод бошӣ. ба мисли ҳабиб чемпиони рӯи дунё шид ва ватан табиёи ба Тоҷикистона. иншоалло ки пешвозут мегирем, тамоми парчаму тангову тилло дар тори сарат чочала мекунем. боқӣ сарбаланду хонобод бошӣ. зинда бошӣ дӯстон.